Ҳукуматӣ да мебиранд. Мошинои ёрии таъҷилӣ, а? Давлатӣ бера, хушон мо канда ба бачаҳо мекунанд, хушон гур мекунанд. То имрӯз чанд кас оварданд? Ду кас. Ду кас фақат ҳаминҷа оварданд. Дигар ҷо бохад бо дигар ҷо ҳаст, медонам, чанд қамезгара хто медонем, ду кас иҷо овардагаям мавло. Ҳар кас участка дора, хиҷа инҷа гуристони мавлонои асосӣ. Аз кадом тарафҳо ҳаминҷа мебиёранд? Хай, нуҳумам мебиёранд, микрорайон 971, инҷа микрорайон шаҳрӣ, Қариғоч, яке ба даври ба чизи худаш дар шид мурдан, мусведои 80, кампирои 80, хеле дигар ба касали чиз хеле нав гуфтагитон. Ҳозир дигар салафанпеч намекунанд? Не, болои гурда салафан намемонанд? Ё ҷои ҳукуматӣ дохам, ҷои банисада хушон мепечонам, ҳамаш қоидавӣ, бо хушон пукшон бастагӣ, ҳамаш қоидавӣ гур мекунанд ва ягон одам намераса вайда.